ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, нашри ҷанбасии барномаи иттилоотии навидро мустақиман манзури шумо мегардонем. дар студия Соро Холиқназарова. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода ба як қатор кормандони касбу кори гуногун мукофотҳои давлатиро ки бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ифтихори ҷашни миллӣ 30-солагии истиқлолияти давлатӣ сарфароз гардонида шуда буданд, супориданд. Тафсилот дар гузариши ҳамкорони мо. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода дар чорабинии тантанавӣ ҳозиринро ба фаро расидани ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатӣ ва сарфароз гардидан бо мукофотҳои давлатӣ таҳният гуфта зикр намуд ки ҳамасола аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи таҷлили ҷашни муқаддаси миллӣ истиқлоли давлатӣ бо мукофотҳои давлатӣ, ҷоизаҳо ва унвонҳои фахрӣ сарфароз гардонидани шаҳрвандон нишони олии қадрдонӣ аз заҳмату талошҳои онҳо баҳри пойдории истиқлол ва ваҳдати миллӣ дар кишвар ба ҳисоб меравад. дар маҷмӯъ имрӯз 147 нафар бо мукофотҳои давлатӣ, аз ҷумла 2 нафар бо ордени шараф дараҷаи 2, 28 нафар бо медали хизмати шоиста, 115 нафар бо медали ҷашнии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, 1 нафар бо унвони фахрии корманди шоистаи Тоҷикистон ва 1 нафари дигар бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон сарфароз гардонида шуданд. сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода таъкид намуд ки ҳукумати мамлакат пайваста аз хизмати онҳои қадрдонӣ менамояд ки дар тараққиёти хоҷагии халқи ҷумҳурӣ ҳифз намудан ва эҳё сохтани анъанаҳои миллӣ, урфу одатҳои мардумӣ ва пешрафти илму фарҳанг саҳми арзанда мегузоранд. аз саҳифаҳои таърихи миллати тоҷик бармеояд ки мардуми соҳибдавлати тоҷик дар ҳама давру замон ба хотири ободии диёр, ҳимояи марзу буми он ва раҳоӣ ёфтан аз мушкилот ҳамеша сарҷаму муттаҳид шуда ватани худро соҳибӣ кардаанд ва миллатро аз вартаи парокандагӣ наҷот бахшидаанд. 30 сол қабл ҳамаи мо шоҳиди барқарор гардидани адолати тарихӣ дар тақдири халқи созандаи худ шудем ки чӣ гуна мардуми шарифи Тоҷикистон ба хотири гузоштани пойдевори давлати навини соҳиб истиқлолу демократӣ паҳлӯи ҳамдигар истода то ба имрӯз барои пешрафту ободии он содиқонаву софдилона заҳмат мекашанд. дар ин давра ҳар як фарди соҳибмаърифату ватандӯсти кишвар ҷиҳати бунёд намудани давлати пояндаву обод қарзи шаҳрвандии худро сарбаландона иҷро карда истодаанд. яке аз беҳтарин намунаҳои заҳмату талошҳои аҳлонаи халқи Тоҷикистон дар давраи истиқлол барқарор намудани сохти конститутсионӣ, таҳкиму тақвияти давлату давлатдории миллӣ ва сарҷамъию ваҳдат мебошад. ҳисси баланди миллӣ ва эҳсоси гарми ватандӯстиву ватандорӣ нишонаи имондорӣ буда ҳар як фард бо анҷом додани қарзу рисолати шаҳрвандӣ дар назди миллат ва давлати худ сарбаланд мемонад. воқеан таҷлили ҷашнҳои милливу давлатӣ ва эҳёи суннату анъанаҳои мардумӣ имконият медиҳад ки наслҳои имрӯза бо асли худ ифтихор намоянд ва бо нерӯи дучанд ба фардои неку босаодат қадамҳои устувор гузоранд. натиҷа ҳамин аст ки имрӯз ба бахти баланди миллати тоҷик 30-умин солгарди истиқлоли давлатии Тоҷикистон дар фазои сулҳу оромӣ, суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллии кулли сокинони мамлакат таҷлил шуда истодааст. муқаддасу бегазанд ва пойдору устувор нигоҳ доштани истиқлоли давлатӣ ҳамчун неъмати бебаҳои таърих вазифаи ҷонии ҳар як шаҳрванди худшиносу худогоҳ ва бо нангу номуси Тоҷикистон аст ва аз ҳар як нафар саю талош, нангу номус ва ҳушёриву зиракии сиёсиро талаб мекунад. дар охир сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода таъкид намуданд ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сарфароз намудан бо мукофотҳои давлатӣ дар назди ҳар як нафар масъулияти дучандро гузошта ӯро ҳамчун фарзанди содиқи ватан дар роҳи ободу зебо гардонидан ва ҳимоя кардани шарафи Тоҷикистони соҳиби истиқлол дар арсаи байналмилалӣ водор месозад. ҳамин гуна маросими супоридани мукофотҳои давлатӣ дар Бонки Миллии Тоҷикистон баргузор гардид. чанд тан аз кормандони Бонки Миллӣ имрӯз мукофотҳои худро аз дасти муовини аввали сарвазири мамлакат Давлаталӣ Саид гирифтанд.
18 августи соли 2021 дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар арафаи таҷлил аз ҷашни 30-юми солгарди истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба намояндагони касбу кори гуногун ки дар фаъолияти корӣ ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд мукофот ва унвону ҷоизаҳои давлатӣ супориданд. Дар ин росто дар фазои тантанавӣ барои заҳмати софдилонаю хизмати содиқона ва фаъолияти пурсамару дастовардҳои назаррас дар самти рушди низоми бонкии кишвар раиси Бонки Миллии Тоҷикистон Холиқзода Ҳоким Ҳикматулло бо ордени шараф дараҷаи 2 мукофотонида шуд. Ҳамчунин бо фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи сарфароз гардонидани кормандони соҳаи илму фарҳанг, тандурустӣ, истеҳсоли мол ва хизматрасониҳо, мақомоти маҳаллии ҳокимияти давлатӣ, дигар хизматчиёни давлатӣ ва соҳибкорон барои саҳми арзанда дар рушди илму фарҳанги мамлакат, ҳифзи саломатии аҳолӣ, фаъолияти самаранок дар хизмати давлатӣ ва дастовардҳои баланди истеҳсолӣ 4 нафар корманди Бонки Миллии Тоҷикистон бо медали хизмати шоиста ва 1 нафар бо ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон қадрдонӣ гардиданд. Ҳамин тавр аз ҷониби муовини якуми сарвазири мамлакат Давлаталӣ Саид ба директори департаменти назорати бонкӣ Шарипов Фирӯз Ҳумдинович, сардори идораи омор ва тавозуни пардохт Баҳриддинов Бахтиёр Амриддинович, сардори идораи ҳимояи ҳуқуқии истеъмолкунандагони хизматрасониҳои молиявӣ Бозоров Улуғбек Наҷмиддинович хизмати шоиста ва ба котиби раёсати Бонки Миллии Тоҷикистон Саломзода Гулнора Ғулом ифтихорномаи ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. Ҳамчунин ба сардори шуъбаи сохтмони Бонки Миллии Тоҷикистон Муҳаббатов Насим Муҳаббатович медали ҷашнии 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим карда шуд. Зимни тақдими мукофотҳои давлатӣ муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Давлаталӣ Саид таъкид намуд ки таи солҳои охир низоми бонкии кишвар бо марому устувор рушд намуда истодааст ва сарфароз гардидани кормандони Бонки Миллии Тоҷикистон бо мукофотҳои давлатӣ далели қадршиносии роҳбарияти мамлакат аз заҳмату талошҳои онҳо ҷиҳати рушди соҳа, таҳлилу пешниҳодҳои муфид, татбиқи ислоҳот дар низом ва рушди иқтисодиёти кишвар мебошад. خیلی خوشنود هستم که در این روز پیش از جشن 30 سالگی استقلالیت وطن خود سزاوار همین مکافات، سزاوار مدال خدمت شایسته گشتم. میناداری خود را به پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان میرسانم. وعده میدیم که تمام کوشش و غیرت خود را برای پیش بردن اقدام پیش گرفته حکومت سهمگذاری کنیم. امروز برای من روزی فراموش نشونده نیست، زیرا از جانب اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با افتخارنامه جمهوری تاجیکستان با افتخارنامه جمهوری تاجیکستان سزاوار گشتم. البته این ما رو وادار می‌سازد که با مهنت صافدلانه صادقانه باز هم در تحکیم استقلالیت دولتی سهمگذار باشیم و با مهنت خود برای ثبات مولوی برای شکوفایی کشور عزیزمون مهنت نماییم. امروز با تشبوس کمیته کار با جوانان و ورزش نزد حکومت جمهوری تاجیکستان در شهر دوشنبه فورум بین‌المللی جوانان تحت عنوان بهترین لایحه‌های صاحبکاری جوانان برگزار گردید که در کار آن صاحبکاران جوانی دولت‌های اعضای سازمان همکاری شانگهای و اتحاد دولت‌های مستقل شرکت داشتند. گزارش همکارانمان در این خصوص. فورум байналмилалии ҷавонон таҳти унвони беҳтарин лоиҳаҳои соҳибкории ҷавонон аз ҷониби кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиш дар ҳамкорӣ бо хазинаи кӯдакони созмони милали муттаҳид бо ҷалби соҳибкорони ҷавони давлатҳои аъзои созмони ҳамкории шанхай ташкил шуда намояндагони беш аз 13 кишварро ба ҳам овард. зимни тадбири мазкур намояндагони як қатор вазорату идораҳои давлатӣ шарикони рушд иштирок ва суханронӣ намуда мақсад аз баргузории форумро мустаҳкам намудани риштаҳои дӯстӣ байни соҳибкорони ҷавони тоҷик бо дигар халқиятҳои олам инчунин барои вохӯрдан, шиносоӣ, дастгирӣ кардан ва мусоидат дар таҳия ва татбиқи беҳтарин лоиҳаҳои ҷавонон маънидод карданд. зикр гардид ки роҳбарияти давлат ва ҳукумати кишвар ба рушди бахши соҳибкорӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир намуда барои фаъолияти соҳибкорон тамоми шароиту имконотро фароҳам меорад. ҳамин аст ки солҳои охир ин бахш инкишоф ёфта саҳми соҳибкорони ватанӣ дар пешрафти Тоҷикистони соҳибистиқлол меафзояд. мақсади баргузории форуми байналмилалии мазкур аз рушд додани ҳамкориҳои соҳибкорони тоҷик бо соҳибкорони дигар давлатҳо аз он ҷумла бо соҳибкорони ҷавони иттиҳоди давлатҳои мустақил ва созмони ҳамкории шанхай иборат мебошад ки ҳамчунин мо ба тариқи ин форум мехоҳем ки имкониятҳои сайёҳии кишвари дилрабои худро
ба хориҷиён муаррифӣ намоем. имрӯз даври асосии форум аст ва рӯзи 28 мо дар назар дорем ки ҷавононе ки аз хориҷи кишвар имрӯз ташриф оварданд онҳоро аз маконҳои сайёҳӣ ҷойҳои сайёҳии тоҷикистони азизамон дидан намоянд. тавре зикр шуд ҳадафи дигари баргузор намудани форуми мазкур ин пеш аз ҳама мусоидат ба рушди соҳибкорӣ дар ҷумҳурӣ, ҳавасманд намудани ҷавонони соҳибкор ва фароҳам овардани шароити мусоид барои донишандӯзӣ, такмили донишҳои воқеӣ, омӯхтани таҷрибаи соҳибкорони муваффақ ва албатта шиносоӣ ва робита миёни ҳамдигарӣ мебошад. иброз гардид ки форуми мазкур ба соҳибкорони муваффақ аз кишварҳои гуногун имкон медиҳад беҳтарин лоиҳаҳои худро пешниҳод намуда донишу таҷрибаи худро оид ба тавсия додани кор муаррифӣ намоянд. дар муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамоиши илмӣ дар мавзӯи дастовардҳои осорхонаи миллии Тоҷикистон дар даврони истиқлолияти давлатӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ ҳамчунин як қатор кормандони осорхона бо ифтихорномаҳо сарфароз гардонида шуданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши ҳамкорони мо. чорабинии тантанавиро ба истиқболи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар осорхонаи миллӣ суруди дилнишин дар бораи ватан оғоз бахшид. бо ҳамин рӯҳияи дона аз ҷониби намояндагони вазорати фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон ва роҳбарияти осорхонаи миллӣ ба як қатор кормандони осорхона барои фаъолияти пурсамар ва саҳми назаррас дар рушду пешрафти фарҳанги миллӣ ва ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ нишони аълочии фарҳанги ҷумҳурии Тоҷикистон, ифтихорномаҳои Федератсияи иттифоқҳои касабаи мустақили Тоҷикистон ва осорхонаи миллии Тоҷикистон супорида шуд. ҳамзамон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба як гурӯҳ кормандони ҳайати техникӣ ва хоҷагидорони осорхонаи миллии Тоҷикистон кӯмаки молии якдафъаина супорида шуд. бояд гуфт ки маҳз ба шарофати истиқлолият осорхонаи миллии Тоҷикистон таъсис ёфта, бинои нави он бо талаботи осорхонаҳои муосир бунёд ёфт. дар давоми 30 соли истиқлол осорхонаи миллии Тоҷикистон дар тамоми сатҳҳои фаъолияти хеш ба комёбиҳо ноил гардида, дар ҷамъоварӣ, ҳифзу нигаҳдорӣ, тармиму таҳким ва муаррифии осори гаронарзишӣ ба меросмондаи ниёгони миллати тоҷик саҳми назарраси хешро гузоштааст. ҳамчунин барои дастовардҳои нав дар сатҳи байналмилалӣ осорхонаи миллӣ бо сипосномаи шӯроҳои таълимии амрико сарфароз гардонида шуд ки ин дастоварди муассиса дар таърихи осорхонаҳои кишвар беназир аст. маҳз бо шарофати истиқлол соҳаҳои гуногун дар ҷумҳурӣ ба дастовардҳои назаррас ноил гардиданд. аз ҷумла дар соҳаи фарҳанг осорхонаҳо рушду нумӯ намуда, дар давоми 30 соли истиқлол дар ҷумҳурии Тоҷикистон шумораи зиёди осорхонаҳои нав бунёд ва мавриди истифода қарор дода шуданд. бояд зикр намоям ки дар осорхонаи миллии Тоҷикистон дар давоми 30 соли соҳиби истиқлолӣ дастовардҳои зиёд ба даст оварда шуданд. дар соҳаҳои гуногуни фаъолияти осорхонаи миллии Тоҷикистон, махсусан дар самти ҷамъоварии ашёҳои давраҳои пурифтихори мардуми тоҷик, инчунин тармиму таҳким, ҳифзу нигаҳдорӣ ва муаррифии осори гаронарзиши миллати тоҷик дастовардҳо назаррас мебошанд. чорабинии тантанавӣ бо ҳамоиши илмӣ дар мавзӯи дастовардҳои осорхонаи миллии Тоҷикистон дар даврони истиқлолияти давлатӣ идома ёфт. зимни суханронӣ директори осорхонаи миллии Тоҷикистон Аҳлиддин Ибодуллозода зикр намуд ки дар ин давра осорхонаи миллии Тоҷикистон дар самти тарбия намудани аҳли ҷомеа, махсусан ҷавонон баҳри огоҳ будан аз дирӯзу имрӯзи миллати хеш, аз ҷумла таърих, фарҳанг, ҳунарҳои мардумии ниёгон ва дастовардҳои замони соҳибистиқлолии кишвар нақши муҳим бозидааст. дар идомаи ҳамоиш иштирокчиён дар мавзӯъҳои пешвои миллат, наҷотбахши истиқлол, назари иҷмолӣ ба дастовардҳои фарҳангии даврони истиқлол, аз таърихи ташаккулёбии коллексияи мероси хаттӣ дар осорхонаи миллии Тоҷикистон, рушди соҳаи осорхонашиносӣ дар даврони истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон маърузаҳо пешниҳод намуданд. дар доираи тадбирҳои ҷашнӣ ба истиқболи ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат яки паси дигаре иншооти наву замонавӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. аз ҷумла дар ҷамоатҳои деҳоти ноҳияи дурдасти Балҷувон дар давоми 2 рӯзи охир чандин иншооти нав ба истифода дода шуд. аз ҷараёни тадбирҳои идонаи сокинони ин ноҳия ҳамкорнамон гузориш медиҳанд.
дар арафаи таҷлил аз ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи девдори ҷамоати деҳотӣ ба номи Сайф Раҳими ноҳияи Балҷувон бинои муассисаи таълимии рақами 35 мавриди истифода қарор гирифт. Бинои мазкур аз 10 синфхона, 3 утоқи корӣ ва китобхона иборат мебошад. Синфхонаи компютерӣ бо 15 адад компютерҳои насли нав муҷаҳҳаз гардонида шудааст. Фармоишгар шӯъбаи сохтмони асосии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи Балҷувон буда корҳои сохтмонӣ аз ҷониби ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди фарзин бо ҷалби 20 нафар сохтмончиёни маҳаллӣ бо сифати баланд анҷом ёфтааст. Раиси ноҳияи Балҷувон ва меҳмонон биноро аз назар гузаронида бо хонандагон ҳамсуҳбат шуданд. Дар маҷлиси тантанавӣ ба ин муносибат баромадкунандагон, хонандагону омӯзгорон ва сокинони деҳаро бо фарорасии ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ва ба истифода супоридани муассиса табрик гуфтанд. Қайд карда шуд, ки минбаъд дар ин муассиса дар 2 баст имкони ба таълим фаро гирифтани 400 нафар хонанда дар шароити созгор фароҳам меояд. Дар ҳамин рӯз дар деҳаи Сарихосори ҷамоати деҳоти Сарихосор бинои филиали муассисаи таълимии рақами 18 ба истифода супорида шуд. қаблан муассисаи мазкур дар хонаи истиқоматӣ фаъолият мекард ва бо бунёди иншооти нав ин мушкилот паси сар гардид. бо мақсади амалӣ намудани ҳадафи чорум саноатикунонии босуръат бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамоати деҳотӣ ба номи Сафар Амиршоев аз ҷониби соҳибкорони ватанӣ комплекси саноатӣ ба истифода супорида шуд. дар комплекси мазкур сехи симтурбарорӣ ки барои кишоварзон ва дар корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ истифода мешавад фаъол гардид. дар ин сех симтурҳо бо андозаҳои гуногун вобаста ба фармоиши сокинон ва ташкилоту корхонаҳо истеҳсол карда мешавад. сокинони ноҳия ба сехи коркарди пахта низ эҳтиёҷи зиёд доштанд. минбаъд метавонанд пахтаи курпаю курпача ва болишту дигар ҷиҳози хонаро дар ин сех аз нав коркард намоянд. вобаста ба пешраф ва тараққиёт талабот ба дару тирезаҳои пластикӣ афзоиш ёфтааст. ба ин хотир соҳибкорон дар комплекси саноатӣ сехи истеҳсоли дару тирезаҳои пластикиро низ фаъол гардониданд. дар сехи истеҳсоли семенблок 6 нафар сокинон бо ҷои кори доимӣ таъмин гардида метавонанд бо истифода аз таҷҳизоти муосир дар як рӯз то 800 000 дона маҳсулот истеҳсол намоянд. таҷҳизоти сехи харотӣ низ таъмир ва чанд таҷҳизоти нав ворид карда шудааст, ки эҳтиёҷоти сокинонро дар самти омода намудани қисмҳои эҳтиётии техника ва ашёи рӯзгор қонеъ мегардонад. аксарияти мардум барои дастрас кардани ин хел маҳсулотҳо ба ноҳияҳои дурдаст сафар мекарданд. имрӯз бо ташаббуси соҳибкор ки дар ноҳияи Балҷувон таъсис додани сехи хур буд, аллакай ба мардум хела қисмати ёрдами мардум барои ҷойи сохтмонӣ дастрас карда шудааст. раиси ноҳия ва дигар баромадкунандагон барои бунёди комплекси мазкур ба соҳибкорон изҳори миннатдорӣ карда онро тӯҳфаи арзанда дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон унвон карданд. дар ҳамин рӯз дар деҳаи Саримазор аз ҷониби соҳибкорон нуқтаи фурӯши сӯзишворӣ ки бо таври муосир ва ҷавобгӯ ба талаботи имрӯза бунёд гардидааст мавриди истифода қарор дода шуд. дар ин нуқтаи фурӯш нархи сӯзишворӣ нисбат ба дигар нуқтаҳо аз 15 то 20% арзон мебошад. дар маҷмӯъ дар ноҳияи Балҷувон бахшида ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон бунёду барқарорсозии 375 иншоот ба нақша гирифта шудааст, ки то 9 сентябр онҳо ва иловатан дигар иншооти ниёзи мардум ба истифода супорида мешаванд. ширинҷон Сафарзода, Сайфиддин Исмоилов аз ноҳияи Балҷувон барои барномаи Навид. пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе ба ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон ба таври махсус омода мешавад. зеро дар рӯзҳои таҷлил аз ин санаи муҳими таърихӣ дар пойтахти кишвар инчунин баргузории чанд чорабинии дигари сатҳи байналмилаливу минтақавӣ низ дар назар дошта шудааст. вобаста ба ин кормандони хадамоти гуногуни шаҳрдорӣ фаъолияти худро ба таври шабонарӯзӣ ба роҳ монданд. гузориши ҳамкорони мо аз ноҳияи Шоҳмансури пойтахт дар ҳамин мавзӯъ омода шудааст. рангорангиву зебоии гулҳои Душанбе шомгоҳонам ба тамошобинонаш рӯҳ илҳоми тоза мебахшад. қолини ҳаррангае ки бо гулҳои гуногун дар ҷодаву роҳравҳои Душанбе ороста шудааст, нотакрору диданӣ ва гуvoҳ аз ободониву осудагиянд. паси ин зебогиҳо меҳнату заҳмат ва талошу кӯшиши даҳҳо нафаронест, ки то ҳатто шомгоҳонам аз ҳоли ин зебогӣ бохабаранду онҳоро нигоҳубин мекунанд. ба ҳамин шакл дар ноҳияи Шоҳмансур ҳар рӯз бо фарорасидани торикӣ кормандони раёсати нигоҳдории роҳҳо ба кӯчаҳо баромада ҳар гулгашту хиёбони ороёфтаро
шодоб кардаву гулзорҳоро нигоҳубин менамоянд. натиҷа ҳамин аст ки қалби тоҷикистон шаҳри душанбе ҳамеша дар тамоми фасли сол гулбадомону шукуфон аст. то имрӯз баъри сазовор пешвоз гирифтани ҷашни сисолагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии тоҷикистон як қатор корҳои ободонӣ, кабудизоркунӣ ва гулшинониро ба роҳ мондааст. аз тарафи бригадаи махсуси кабудизоркунини раёсати истифодабарии роҳҳои ноҳияи Шомансур бошад бо кӯмаку дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ дар ноҳияи Шомансур гулҳои мавсимӣ дастрас гардида то ин замон зиёд наздики 2 миллиону 600 ҳазор адад гулҳо дар шафати роҳҳо шинонида шудааст ки нашъунамои онҳо дар сатҳи хеле хуб идома доранд. имсол барои кормандони раёсати мазкур чун дигар идораву корхонаҳо ва мардуми кишвар соли махсус аст. аз ин хотир масъулият ҳам зиёд аст. тоҷикистон дар баробари он ки 30-умин солгарди истиқлолияти давлатиро таҷлил менамояд, ҳамчунин мизбони чорабиниҳои муҳими сатҳи байналмилалӣ мебошад. аз ин рӯ барои қабули меҳмонон ҳар гӯша бояд зебову диданӣ ва мавзеъҳои фароғати гулзор бошанд. бо ин назардошт дар ноҳияи Шомансур майдони гулзор ва майсазор кардашуда имсол васеътар карда шуд ва истифодаи навъҳои гуногуни гулҳои ороишӣ ҳам афзоиш ёфт. нигоҳубини онҳо ҳам акнун ба тарзи шабонарӯзӣ роҳандозӣ гардида дар чандбаст кормандони масъул ба гулзору хиёбонҳо омада аз вазъияти нашунамои майсазор ва рангорангӣ бохабар мегарданд. иҷрои дурусти ҳамин масъулият аст ки гулгашту фароғатгоҳҳои Душанбе тамоми фасли сол 24 соат зебову ороста ва омодаи қабули тамошобинонанд. дар вилояти хатлон қисмати бештари заминҳои корам барои кишту парвариши пахта нигаронида шуда шароити мусоид ва
جمهوری توجیکستان و وزارت مهنت مهاجرت و شغل اهالی جمهوری توجیکستان تمام سالهای اخیر مؤسسه‌های تحصیلاتی ابتدایی کسبی کشور زینه به زینه با راه‌اندازی نمودن برنامه‌های دولتی با اسباب‌های عیانی، تکنیک و ماشین آلات‌های تعلیمی و متخصصان بلند اختصاص تامین کرده شده ایستادند. در جلسه مشورت اوگوستی باشد ذکر نمودند که وظیفه اساسی مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی کسبی آماده نمودن متخصصان بلند اختصاصی کارگری و بازار مهنت رقابت‌پذیر میباشد و در این سمت میباید برنامه‌های تعلیمی نو را از خود نموده سطح و صفت کسب آموزی را در مؤسسه‌ها بهتر نمایند. مقصد اساسی مشورت اوگوستی هیئت رهبری کننده و کارمندان مؤسسه‌های تحصیلات کسبی این پیش از همه نتیجه‌گیری جنبستی سال تحصیل و پیش اومد و نقشه‌گیری سال تحصیل نو به حساب می رود که در آن آموزگاران استاد تعلیم استحصالی با 4 بخش تقسیم کرده می شود و هر یک بخشو بیشتر زیاده از 27 موضوع مورد بررسی و محاکمه قرار می گیرد. موضوع های بررسی شونده مشورت اوگوستی سیر خصوصیت علمی دارد و برای در عمل تطبیق کردن نقشه و آرمان هایی که آموزگاران استاد تعلیم استحصالی در روند گذراندن درس های تعلیم استحصالی در روند گذراندن تجربه آموزی استحصالی خوانندگان لیسه کسبی تکنیکی و راه های معاصر گذراندن درس های تعلیم استحصالی موضوع مورد بررسی قرار می گیرد. در این مشورت زیاده از 100 نفر راهبران و استادهای تعلیمی و دیگر کارمندان مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی کسبی ولایت ختلان شرکت ورزیده از موفقیت و کمبودی‌های ساحه در سال تحصیلی سپری شده نتیجه گیری کردند. برای بهتر نمودن فعالیت من بعده برآمد کنندگان و اشتراکچیان تکلیف و پیشنهادهای مفید کردند. علاوه گردید که در جمهوری تاجیکستان 62 مؤسسه‌های تحصیلات ابتدایی کسبی فعالیت می‌کنند که در آنها از روی 14 سمت و 97 اختصاص متخصص آماده می نمایند و اکثریت آن به مؤسسه های ولایت ختلان راست می آید. ادامه مشورت در بخش های علاهیده صورت گرفت. شیرین جان سفرزاده سیفالدین اسماعیلوف از شهر کولاب برای برنامه نوید. در استانه فرارسی سال نو خانیش اهلی ساحه معارف ناحیه رشت مشورت اوگوستی خود را دایر نمودند. طور همکاران ما اطلاع می‌دهند در مشورت کارهای در دوره تعطیل انجام داده آموزگاران و نقشه و نیت‌های آینده جهت آغاز سال نو تحصیل مورد محاکمه قرار داده شد. در طول رکوع فرهنگ ناحیه رشت مشورت اوگوستی آموزگاران برگزار گردید. پیش از آغاز مشورت اوگوستی نمایش دستاوردهای ساحه معارف و معرض تماشا گذاشته شد که مهمانان از آن دیدن نمودند. سپس با اشتراک سابقه‌داران ساحه، راهبران و آموزگاران تمام مؤسسه‌های تعلیمی ناحیه همایش برگزار گردید. مدیر شعبه معارف ناحیه اوید به فعالیت شعبه معارف معروضه نموده قید نمود که در ناحیه 113 مؤسسه تعلیمی فعالیت می‌کند که در آنها 29313 نفر خوانندگان به تعلیم فرا گرفته شدند. در دایره نقشه چاره‌بینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه بخشیده به جشن 30 سالگی استقلال دولتی با دستگیری مقامات اجرایی و شخصان سخاوتپیشه در نزد مؤسسه‌های تعلیم رقم 12 دهه شلونک بنای نو برای 240 نفر جای نشست، در نزد مؤسسه تعلیم رقم 35 دهه شعله جماعت باقی رحیمزاده 320 جای نشست. عین زمان ساختمان بیناهای علاوه‌ای با سرعت ادامه دارد. در مشورت قید کرده شد که سال روان در المپیاد جمهوریوی خوانندگان مؤسسه‌های تعلیمی اشتراک نموده سزاوار جایهای نمایان گردیدند. آموزگاران سابقه‌دار نزد حاضرین برآمد نموده تقویت بخشیدن رابطه عائله و مکتب و بلند برداشتن حس مسئولیت پدر و مادر در تعلیم و تربیت فرزند را مهم ارزیابی نموده سهم آموزگار را در تربیت نمودن نسل نورس در حوزه وطن دوستی و خویشتن شناسی مهم و سروقتی ارزیابی نمودند. در آخر مشورت اوگوستی با یک قطار کارمندان ساحه معارف تحفه‌های خاطره‌ای و سپاسنامه و افتخارنامه‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و شعبه معارف تقدیم کرده شد. مقامات اجرایی حاکمیت دولتی شهر دوشنبه با توجه ساکنان و مهمانان پایتخت می‌رساند که در رابطه با گذراندن تمرین‌های سفارایی و پرد حربی بخشیده به جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان
و اجرای قرار رئیس شهر دوشنبه از 9 август سال 2021 حرکت همه گونه واسطه‌های نقلیات اتومبیلی در خیابان رودکی از برش کوچه بخارا تا نزد چایخانه راحت و خیابان اسماعیل سامانی از خیابان رودکی تا برش کوچه شیراز، کوچه شاه تیمور از برش کوچه میرزا ترسنزاده تا برش کوچه شیراز و کوچه تهران از 26 август تا 7 سپتامبر سال 2021 از ساعت 18 تا 23 پورا قطع می‌گردد. حرکت اتوبوس‌های خط سیرهای رقم‌های 3, 8, 33, 37, ترالبوس رقم 1, میکرواتوبوس رقم‌های 8, 12 و 16 طریق کوچه میرزا ترسنزاده و حرکت اتوبوس خط سیر رقم‌های 1, 18 توسط کوچه سید ناصر خیابان حافظ شیرازی به راه مانده می‌شود. از این لحاظ از رانندگان همه گونه واسطه‌های نقلیات اتومبیلی احترامانه خواهش کرده می‌شود که از کوچه و خیابان‌های همشفت استفاده برند. بینندگان گرامی، این بود نشر جنبه 3 برنامه اطلاعاتی نوید منظور شما. برایتان شب خوش و خوب را تمنا می‌کنیم. خیر.